салом дӯстдорони ММА, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузошта дар канал обуна шавед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон хоҳем кард. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. даромада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. намояндаи тоҷик дар UFC Муин Ғафуров дар ин рӯзҳо тамринҳои омодашавии худро идома дода истодааст. то ҳол ягон макон ва рақиби нав пешниҳод нашудааст. Ғафуров фаҳмиш ва таҷрибаҳои худро аз ҷумла дар самбо тариқи историяҳои инстаграм ба мухлисон пешниҳод мекунад. вай ба назди мураббӣ ва амакаш рафта якчанд усулҳоро намоиш дод. бояд гуфт ки Муин Ғафуров бо қарори якдилонаи доварон дар мусобиқаи UFC Сауди Арабия Кунг Хо Кангро мағлуб кард ва ин аввалин пирӯзии муборизи тоҷик дар лигаи беҳтарини ҷаҳон UFC аст. роҳбари UFC Дана Уайт шаҳр дод ки Магомед Анкалаевро барои ба даст овардани муборизаи унвонӣ дар вазни нимвазн бояд чӣ кор кунад. ба гуфти роҳбари созмон варзишгар ки дар дивизион сатри дуюмро ишғол мекунад, бояд аз Александр Ракич пирӯзӣ ба даст орад ва он гоҳ ӯ рақиби ғолиби муборизаи унвонӣ байни Алекс Прейра ва Халил Рунтри хоҳад шуд. ҳеҷ кас Анкалаевро фаромӯш накардааст. ба ӯ муҳорибат ташкил кардаем. Анкалаев, ту мубориза дорӣ, бирав, кори худро бикун, олиҷаноб бош ва маълум аст ки ту ҳарифи навбатӣ хоҳӣ шуд. мо бояд муборизаи унвониро ташкил кунем ва агар ба рейтинг назар кунем, маълум мешавад ки мубориза бо Рунтри аз ҳама дида ҷолибтар хоҳад шуд. боз вақт ҳамашро нишон медиҳад, изҳор дошт Дана Уайт. ёдовар мешавем ки муборизаи унвонӣ дар вазни нимвазнӣ байни Алекс Прейра ва Халил Рунтри 5 октябр мусобиқаи UFC 307ро дар Солт Лейк Сити роҳбарӣ мекунад ва Магомед Анкалаев ва Александр Ракич 26 октябр дар UFC 308 дар Абу-Даби муҳориба хоҳанд кард. Анис Ёқубов баъд аз ғалабааш бар Саид Абдуллоев имкон пайдо кард ки ба топ 10 бирасад ва бо ду размкори пурқуввати созмони СА Вартан Асартян ва Қурбан Гаджиев рақобат кунад. ба ҳамагон маълум аст ки Қурбан Гаджиев дар даври ниманиҳоии Гран-при СА ва разми чемпионӣ рӯзи 4 октябр бо дигар размкори Муаззам Ғафуров рақобат мекунад. дар ин ҳол Анис метавонад баъд аз чандин моҳи дигар бо Қурбан рақобат кунад. лекин барои чӣ? рафту Гаджиев рақобатро бохт, он гоҳ ӯ ҳам камарбандро аз даст медиҳад, ҳам аз Гран-при озод мешавад. рақобат бо Вартан Асартян метавонад як имконияти бузурге бошад барои Анис аз ҷиҳати медиа, маблағ ва рейтинг. имрӯз агар Анис дар топ 10 созмон бошад, баъд аз ғалаба ба Вартан, ӯ метавонад то ба топ 5 расаду барои рақобат ва барои камарбанд ҳамчун меросхори Аъзам Ғафуров тайёр бошад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман дар комментария нависед ва мо бо шумо дар ҳамин ҷо хайрхоҳӣ мекунем.